мақомоти расмӣ гуфтанд соли гузашта бо арзиши садҳо миллион сомонӣ дуздии барқро ошкор карданд. раҳбарони оҷонсии назорати давлатии энергетикии тоҷикистон рӯзи 5 январ дар нишасти хабарӣ дар душанбе гуфтанд, дар он сол 320 миллион киловаттсоат нерӯи барқро бо арзиши 100 миллион сомонӣ ё дуздидаанд ва ҳам бар дурӯғ изофӣ навиштаанд. аз ҳамин ҳисоб низ парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, парвандаҳои ҷиноӣ нисбати масъулин оғоз карда шуда, нисбати парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ аз ҷониби худи агенти баҳодиҳӣ гардида тибқи қонунгузории амалкунанда муҷозот татбиқ карда шуд ва вобаста ба парвандаҳои ҷиноятӣ бошад ба сохторҳои марбута, ба сохторҳои дахлдор аз ҷониби агентӣ маводҳои зарурӣ пешниҳод гарданд ки ин шумора 131 ададро ташкил медиҳад. дар ин нишаст ҳамчунин гуфтанд, ки худи кормандони идораҳои тақсими барқу мудирияти ин соҳа ба қонуншиканиву фиребгарии мардуму муассисаҳо машғул шуда ва ҷазо гирифтаанд. ба қавли Хол Муҳаммадзода, ҳамчунин барои қонуншиканиҳо дар бахши энергетика нисбати беш аз 400 нафар корманди идораҳои барқ парвандаи маъмурӣ оғоз шудааст. аз ҷумла ин ҳаҷм ки ана ҳамун ҳаҷми дуздии барқро намепӯшонид, боқимонда ҳаҷмашро изофанависӣ мекарданд ба сари муштариён аз ҳисоби аҳолӣ. дар бисёр шояд шумо низ рӯбарӯ шуда бошед, вақте дар ҳисоботат меояд масалан ҳаққи барқе ки шумо истифода набурдаед ба маблағи 3000 сомон, 5000 сомон, ҳатто дар минтақаҳои дурдостарини вилояти Хатлон ки масалан истифодабарии энергияи барқ дар фасли тобистон ниҳоят кам аст, ҳаққи истифодаи барқ меравад дар ҳаҷмҳои калон. кормандони барқ гӯё ба муштариён мегуфта бошанд ки шумо ба ин дахолат надоред, ин маблағ ба шумо дахл надорад, ин ҳисоботи дуюмдараҷа аст, ин барои омори мо асту ба таври фиреб кардан бовар мекунондан муштариёнро ки гӯё ки ин қарз ба уҳдаи онҳо несту ба онҳо таъсири манфӣ намерасонад. дар гузашта сокинон борҳо аз барзиёд ҳисоб кардани масрафи барқашон ба нозирони барқи тоҷик вориди баҳс шуда, чунин баҳсҳо ҳатто додгоҳӣ низ шудаанд. мақомот дар гузашта мегуфтанд, ки мардум аст, ки асосан пули нерӯи барқро намепардозанд, аммо бо сахттар шудани мушкили норасоии барқ дар соли гузашта ва дастур барои ислоҳи соҳа, эътирофи ин ҳам зиёд шуд, ки мудирияти нодурусту фиребгарӣ яке аз сабабҳои зиёд шудани қарзу напардохтани пули истифодаи нерӯи барқ аст.